аз душанбе ба тамошои бозии равшан ва ҳулбук ба Акулов рафтам. хоҳиши тамошои ин бозиро доштам, аммо вақте фаҳмидам ки дар телевизион нишонда намешавад, қарорам ягона ба Акулов меравам. 2.5 соат роҳ аст. таваққуф дар норак барои чукрихӯрӣ дар ин фасл ҳатмӣ аст. манзараҳо қадқадира бениҳоят зебоянд. теппаҳо айнан монанди теппаҳои Швейтсария. ҳулбук тайёрии ҷиддӣ медид барои бозии зидди равшан. рақобат барояшон характери принсипиалӣ дошт. ба гуфти баъзе аз бозигаронашон, аз ҳама шикастхӯрем қабул, зидди равшан бояд натиҷа дошта бошем. рақобат оғоз гардид. тақрибан 3-4 ҳазор мухлис буд, аммо одамон омадаву омада истода буданд. иди футбол дар клуб аст. равшан дар ибтидо 2-3 шонси олии голзанӣ дошт, истифода набурданд. қисми аввали рақобат 0-0 бе гол анҷом ёфт. пас аз қисми аввал ман ҳаракат мекунам тарафи секторе ки мухлисони ашадӣ қарор доранд бо сардории акаи Сатор. то нимаи дуюм шумораи мухлисон ба таври назарас зиёд шуд. 8000 омори расмӣ, 10000 ба ақидаи мухлисони равшан. нимаи дуюм ҳам бо бартарии тӯбидоракунии равшан мегузашт, аммо бе ҳамлаҳои хатарнок. танҳо дар охири бозӣ мизбонон ба худ омаданд. дар дақиқаи 90 гол заданд, аммо офсайд ба қайд гирифта шуд. ҳеҷ кас даъвоӣ надошт. дар дақиқаи 97 бошад, ҳамлавари равшан Ола Олува пас аз партоб тӯбро қабул карда, топ хӯрда зарбаи сахт зад. гол. варзишгоҳ меларзад. эҳсосоти боварнокарданӣ аз хурсандӣ мардум девона мешуд, аммо каме баъд довар ишора намуд. расиши тӯб ба дасти ҳамлавар будааст. гол бекор шуд. бозии бениҳоят ҷолиб, бозии тамошобоб, пур аз мухлис, мусови бидуни гол ба анҷом расид. ҳастанд баъзе бозиҳое ки гол умуман намешавад, аммо аз баъзе бозиҳои голдор зеботаранд. ин буд як қиссаи хурдака ки мо аз сафар ба шаҳри Кулоб ба тамошои бозии равшан ва ҳулбук. Hey! Muhammad? Hey Muhammad! İyi bir sene stav. İyi bir sene servis çora. Hey Muhammad, sen de var.